дуруд тақдими шумо бинандаҳои азизи телевизиони Баҳористон ба озмоишгоҳи барномаи таҷриба хуш омадед. Умедворам ки шумо мунтазири дидани як таҷрибаи хеле ҷолибе аз барнома ҳастед. Ҳамин тавр ҳам ҳаст, зеро ман беназир дар ҳар як барнома кӯшиш мекунам ки ба шумо таҷрибаҳои шавқоварро интихоб кунам ва онҳоро ба шумо нишон бидиҳам. Бинандаҳои азиз, тавре ки шумо медонед, таҷрибаҳо химиявӣ ва физикӣ мешаванд. Таҷрибаҳои физикӣ осонтар мебошанд, таҷрибаҳои химиявӣ душвортар, зеро ки онҳо аз элементҳои химиявӣ иҷро мешаванд. Бинандаҳои азиз, ман имрӯз ба шумо як таҷрибаи химиявиро нишон медиҳам ва шумо бояд ин таҷрибаро ҳатман дар ҳузури калонсолон ё бо кӯмаки онҳо иҷро кунед. Ман кӯшиш мекунам ки ба шумо ҳам таҷрибаҳои физикӣ ва ҳам химиявиро нишон бидиҳам, то ки шумо аз фани химия низ қафо намонед, зеро фани химия фани хеле ҷолиб мебошад. Акнун биёед ман шуморо бо маводи таҷрибаи имрӯза шинос месозам. Дар ин таҷриба ба мо лозим аст об, зарф, перекиси гидроген, маҳлули антисептикӣ ва ё ба истилоҳ зилёнка ва аммиак. Ана аз ҳамин мавод мо таҷриба иҷро мекунем. Бинандаҳои азиз, тавре ки гуфтам, шумо ҳатман ин таҷрибаро дар ҳузури калонсолон ва ё бо кӯмаки онҳо иҷро кунед, зеро ки ин таҷрибаи химиявӣ аст ва душвортар мебошад. Дар ин таҷриба мо беранг шудани ранги зилёнкаро мушоҳида мекунем. Акнун биёед ба таҷриба шурӯъ мекунем. Дар аввал зарфро мегирем, ба он об мерезем. Ана ҳамин қадараш кофист. Акнун зилёнкаро мегирем ва чанд қатра ба об мерезем. Бинандаҳои азиз, барои эҳтиёт шумо метавонед аз дастпӯшакҳо истифода баред. Зилёнкаро боз мекунем. Акнун чанд қатра мерезем. Ана ҳамин қадараш кофист. бубинед бинандаҳои азиз, аллакай об ранги маҳлули антисептикӣ ва ё зилёнкаро гирифт. Акнун онро омехта мекунем. бинандаҳои азиз, бубинед, вақте ки мо онро дар об истифода мебарем, об ранги сабзнаю ранги кабудро мегирад. тавре ки гуфтам, дар ин таҷриба мо берангшавӣ ранги зилёнкаро мушоҳида мекунем. Яъне мо бояд коре кунем ки об ба мисли пештараш баргардад ва шаффоф шавад. Мо чӣ тавр метавонем ин корро иҷро кунем? Барои ин мо аз перекиси гидроген ва аммиак истифода мебарем. биёед перекиси гидрогенро мегирем ва каме аз болояш мерезем. ана ҳамин қадараш кофист. перекиси гидроген дигар ба мо лозим намешавад. онро як тараф мегузорем. бинандаҳои азиз, акнун мегузарем ба асоси таҷрибаамон. мо ба об бо перекиси гидроген ва зилёнка аммиакро илова мекунем ва мебинем ки об беранг мешавад ё не. аммиакро мегирем. ва хуб мушоҳида мекунем.
бинандаҳои азиз, тавре ки шумо мушоҳида мекунед, об ба мисли пештараш баргашт. ҳатто наменамояд, ки мо дар ин об зеленкаро истифода бурда будем. об ба мисли пештараш беранг шуд. Бо перекиси гидроген ва аммиак мо тавонистем обро ба мисли пештараш баргардонем. вале бинандаҳои азиз, тавре ки гуфтам, ин таҷрибаро шумо бояд дар ҳузури калонсолон иҷро кунед ва ин об барои нӯшидан нест, зеро тавре ки шумо дидед дар ин об мо ҳам зеленка, ҳам перекиси гидроген ва ҳам аммиакро истифода бурдем. Бинандаҳои азиз, мо таҷрибаро иҷро кардем ва ба ҳадафи худ расидем. Тавонистем ки обро беранг кунем. акнун биёед мефаҳмем барои чӣ бо перекиси гидроген ва аммиак мо тавонистем обро беранг кунем. хуб, сабаби ин таҷрибаро тамошо мекунем ва мефаҳмем. маҳлули антисептикии сабз хусусияти онро дорад, ки рангаш дар муҳити ишқорӣ бо таъсири перекиси гидроген беранг мешавад.